شما ویدیو کردم زیاده از $100 من در ویدیو расход کردگیم و میدونم که ویدیوی ما در من حتی $1 در خود نداره و نمیاره. Так, Hyundai Avente 2016 سال. اینجا رسیدیم اتاجا. شاید ویدیو طوری ترک بیاید. خیلی چیزی امکان ویدیو من نبینید. سستانی ماشین. سستانی ماشین. فکرم بد نیست. کنشن بنزین. Так. Оза میبینیم دالشی درون ماشینه. Так. کردم طوری ترک گوشه چی بچه الکترو پاکت. Так, хайфару ва ёш гиринан трошким намбран. Так, biz vadi чӣ мекунем, а? Мана состояние машин бахшишки ба фикрам торика. Коробка механик автомат. Так, 52724 километр гаштагӣ. Так, нархи машин. Ҳозир мебинем. 7 миллион вон. Состояние ишта меҷалистаемаш. 7 миллион вон. Так, конечно, так камера оқиб. Салонаш. Ҳай машина ба фон Тоҷикистон бисёр онам медонад чхелам. Лук нест. Так, оқиб. Ана каталог нест лук. Кожен салон чорный, конечно. Так, кондиционершон ҳам кор кардастай. Состояниеш хай машина намеяд дига. Ба фикрам ки ториктарака камтар қимтаре. Шумо да барои диёр омодам канае берун мисанҷем. Инае берун хайвай мекунем. Иқак сустарай состояние машин. Инто бахшиш ки омода ҳама қадар имкон шуд. Барои шумо болоро бисёр овай кардам. Барои ки боло осонтар буде рӯшан ба паём камтар қинай. خلاص نمی состояние машин на нархиш ами потом ба чашмтон дидед. Дальше мерем дига ша. Салом дӯстони азиз, рости бисёр бародарон мехостанд ки мо видеонаварҳо кунем дастбардошт аз ауксиони Южни Корея ки аз мошинбозор мошинаи БУ. мо фурсат фаро расид. Иншоалло ки имрӯз кардем ина дидед ва хоҳед дид чӣ қадаре ки тонистем. бовар кунед соати мо намедонам тақрибан 8 сар биромадем. камтар кор доштем, корабуд кардем, инҷо омадем. халас аз дигар шаҳр ба ин шаҳр амахали метро ба метро автобус амахали хела вақт дамо ва шидуже бегаҳ шид. соат 5 бегаҳ шид. чанд қай тонистем видео кардем, чанд қай на. ягон камбудиё бошад узур бародаро бори дигар. ва тамошо кунед бинед чӣ хелай чӣ гапай. нарх навора бинед. якчанд мошинои простойдан ростине хеле ки $1000 $500 $1000 нархошу ки набудан натонистем пешкаши шумо кунем. ҳамин хотир видеоро гиред поделиться кунед да дӯстонатонро. беем ҷа да расад беем ҷа мошинча маҳқулай кани нарх мебинемаш. рафтем. так ин хелиш мекунем. чӣ мошина? Genesis я. давай нархша бинем. асфолашам хел по пути бе проверка. так 19 миллиона 300 вон 2015 сол 103,000 пробег дошт. мошинчаи соз ба фикрам чӣ ном доранд? Genesis чанд модел ки аст? G330. ана я борам хелуиш мекунем. мебинем дарунша чия чӣ нест состояниеш. оҳо салонаш зард кожни. анаҳа аҷоиботи иҷову уҷа. хай немиқа. видеоро поделиться кунед да ёр рафиқотон рафта расад то ки
ба мо ҳам ёрдам шавад, яъне ки аслан ба ман на ин ки ба хотири пулаш гӯям, чунки агар мо ба хотири пул гӯем, ҳамин видеое ки дидаистед шумо видео кардам, зиёда аз $100 ман дар видео расход кардагиам ва медонам ки видеои ма да ман ҳатто $1 доход надора ва намеёра. танҳо ба хотири шумо бародаро, ба хотири мардуми тоҷик мо иншоалло ки фаъолият дорем, пула нигаҳ намекунем. ба чӣ хотир? Ба хотире ки алҳамдулиллоҳ худованд ризқи моро аз дигар тараф дода истодааст. худованд ризқи моро аз дигар тараф ки дода истааст, мо ана суми инра нигаҳ намекунем. Да мо доход, аввалш ки доход надора ва ҳоли ман намедонам ки чанд қад кор мекуна, видеои ма чӣ хел кор мекуна. просто якумш барои ради интереси худам, завқи худам ҳамин корро пеш бурдаистам. дуюмаш каме ҳам бошад фоида расад ба мардуми тоҷик, ба халқи тоҷик. баъзе хабарҳоро мерасонем, шояд ана баъзе гӯем ана чизҳо бохабар мешаванд. иншоалло ки аз ин ҷамъ нашавад, аз ҷониби Аллоҳ аҷраша мо мегирем. ба ҳамин хотир танҳо ба хотир он аст ки вақте видеоро паҳн мекунем, мебинанд ягон комментария савол дамо метиҳанд, мо пешти ҳамон савол мешавем чӣ қадar куфтаи наомадем иҷора, бо он қадар мо хурсанд мешавем, қизиқ мекунем ки ҳамин корро пеш барем, завқманд мешавем. вагарна ба хотири сум нест, чӣ қадar гуфтем, бале шояд сум доход будорад оянда, аммо ҳозира шуд чиста барои радди кайфи хидмон. хай худованд нигаҳбон бародаро, чизе ки аст камбудиое ки буд, бори дигар бахшиш камбудиои моро хеле майдачайдаша ба назар нагиред, чунки мо ягон хел вай кардаги специалист ё ягон хел мутахассис нестем. ба ҳамин хотир аз шумо узр мехоҳем, ягон камбудӣ бошад ба дил нагиред. ман ҳам иншоалло ки ягон камозиёти шуморо ба дил намегирам ва нахоҳам гирифт. боқӣ худованд нигаҳбону дар ҳаққи мо дуо кардана фаромӯш накунед. иншоалло ки бо да алоқаем. худоҳофиз дӯстон.